сабқатҳо тӯли 3 рӯз бо шумули 600 варзишгар миёни наврасон ҷавонон дар толори маҷмӯаи варзишии кумитаи андоз сипарӣ гардид. аз зебосафор рустани тарбиятгирандагони клубҳои варзишӣ то ба рӯзи интиҳо ҳама бо сару либоси варзишӣ ба майдон омаданд. инҷо сухан дар бораи мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба санъати муҳорибаҳо ё мехтаи ғайрикасбӣ меравад. масъулини соҳаи варзиши мамлакат фаъолияти федератсияи шаҳрӣ ва ҷумҳуриявиро намунаи кори дигар федератсияҳо арз намуданд, чаро ки соли чанд онҳо номзадиашонро ба миён гузоштанд, вале дар фосилаи наздик дар ҳудуди ҷумҳурӣ чӣ ки ҳатто дар ҷаҳони варзиш ному нуфуз пайдо карданд. сабқатҳо аз вазни поинтар оғоз шуда яке дастболо шуда рақиби навбатиро интизор мешуд, дигаре бошад тайёрияшро ба мусобиқаи навбатӣ мустаҳкам мекард. директори иҷроиявии федератсияи таҷмаф хушмаҳмад пиров мегӯяд, аз дохили ҳашкунҷа аз ҳар чемпионат мо чеҳраҳои навро пайдо месозем. ба ҳамин хотир дар як сол гузарондани чунин чорабиниҳоро пеши худ мақсад гузоштаем. тарбиятгирандагони клуби лион тавонистанд шумораи зиёди медалҳоро ба гардан овезанд. ман саидзода муҳаммад ки дар вазни 57 килограмм тонистам ҷои аввал иҷро намоям таҳти муроббии турсунов бахтиёр. зиёда аз 7 сол аст ки машқу тамрин мекунам. мо дар оянда нақшҳое дорем ки 2 моҳ пас ба чемпионати ҷаҳон тайёрӣ дида рафта онҷо парчанги тоҷикистонро баланд бардошта ба сари баланд ба тоҷикистон баргардем. манам нӯшевони оддӣ дар мусобиқаи таҷмаф ва 2 ҳарифи худ пирӯз омадам. ҳоло бошад барои боксиёи ҳариф шурӯъ кардан тайёрам. дар ҷамъ аз нафароне ки зинаҳои якумро касб карданд, дар баробари мукофотҳо ҳамчунин рохати чемпионати ҷаҳонро ки мебояд дар кишвари абудаби амороти муттаҳидаи араб баргузор шавад ба даст оварданд.